фавти як нафари дигар дар карантина вазорат мегӯяд бо аҷали худ даргузашт. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии тоҷикистон овозаи фавти як духтур аз вируси тоҷдор дар вилояти хатлонро такзиб карда гуфт ӯ аз марги табиӣ фавтида аст. бибихонум дарвешзода сухангӯи вазорати ба Спутник Тоҷикистон гуфт як корманди беморхонаи марказии вилояти шаҳри Бохтар маркази вилояти Хатлон на аз вируси тоҷдор балки аз марги табиӣ фавтида аст. шоми 12 апрел соати 21:30 Оишамоҳ Алимова соли таваллудаш 1962 корманди беморхонаи марказии вилояти ба номи Воҳидови шаҳри Бохтар бо ташхиси силли иртишоҳӣ қисми мобайнии ҳарду шушок гипертрофияи медачаи чапи дил атеросклерози шоҳрак фавтид. мавсуф дар беморхонаи мазкур ки дар он ҷо шаҳрвандони аз хориҷи кишвар ба Тоҷикистон ворид шуда дар карантин қарор доранд фаъолият менамуд, гуфт бибихонум Дарвешзода. ин дуюмин мавриди марг таи 2 рӯзи ахир аст ки дар макони шаҳрвандони таҳти карантина қарор дошта иттифоқ меафтад. 11 апрели соли равон ҳоҷи Муҳаммад Тошев сокини ноҳияи Ҷабборрасулов ки дар беморхонаи минтақавии Узбек қишлоқ таҳти карантина қарор дошт фавтида буд. расман сабаби марги ӯро вазорати тандурустӣ бемории ишемиявии дил фишорбаландии дараҷаи 2 хатари 4 ташхис дода буд. ҳоҷи Муҳаммад Тошев мудири кабинети методи шӯъбаи маорифи ноҳияи Ҷабборрасулов буд ки бо мудири ин шӯъбаи маориф Абдуҷалил Шодиев тамос дошт. ахири бародари Ҳабибулло Шодиев сокини деҳаи Гулакшон собиқ янтоқзори ҷамоати деҳоти ҳаёти нави ноҳияи Ҷабборрасулов аст ки рӯзи 1 апрел аз пневмонияи дутарафа фавтида буд. Абдуҷалил Шодиев дар пайи фавти бародараш дар карантина қарор гирифт. сухангӯи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон мегӯяд фавти маризон дар муассисаҳои карантинаи кишварро набояд аз ҳангомаҷоӣ ба вируси тоҷдор рабт дод. дар мавсими баҳор хуруҷи ҳар гуна бемориҳо аз ҷумла зуком хроникӣ авҷ мегирад ва сабаби фавт мешаванд. ҳамасола ваз чунин аст ва чунин хоҳад буд чун хоси мавсим аст. аммо дар ин лаҳзаҳои ҳассос марги ҳар инсонро ба вируси тоҷдор рабт додани як ида ҳангомаҷӯён на фақат аз рӯи адолат нест балки бозӣ кардан бо зеҳни мардуми кишвар аст. сабаби марги ҳар инсонро танҳо духтур муайян карда метавонад. аз ин рӯ аз шаҳрвандони мамлакат даъват ба амал меорем ки дар ин масъалаи нозук эҳтиёткорона бошанд ва ба ҳар гуна хабарҳои бардурӯғ дар ин робита бовар накунанд, гуфт бибихонум Дарвешзода. сухангӯи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон гуфт ки дар ҳолати ба қайд гирифтани мавриди гирифторӣ ба вируси тоҷдор дар кишвар ин ниҳод расман онро тасдиқ ва эълон хоҳад кард, зеро ба ҳеҷ ваҷҳ пинҳон нигоҳ доштани он ба нафъи ҳеҷ кишваре нахоҳад буд. тибқи иттилои расмӣ аз 1 феврал то 13 апрели соли равон дар Тоҷикистон 7560 нафар афроди дохиливу хориҷии воридшуда дар муассисаҳои тандурустӣ ва осоишгоҳҳо ба карантина фаро гирифта, аз ин шумора 5724 нафар ба хонаҳояшон рухсат шуданд ва ҳоло 1836 нафар аз ҷумла 5 хориҷи таҳти назорат мебошад.